Ҳақиқатан дандунам дард кард, варам кард. Санчаст рафтам, бояд дандунам кандам. Чун гуфтам, пага госпитал мебарем, дандуната мекунем. Ин шаб хоб мекунем. Санчастам. Больничный форма пӯштам. Хел баромадам. Инҷа солдатҳо истода гузашта рафт. Фельдшер ҳамин Усмонов Ғайрат истода. Мана чи хоб кунӣ, ким чӣ гуфт, хеле барам карда буд. Ман хеле ба пушт гузашта будам. Ман бехабар будам, ки яке бардошт зад. Ягон чӣ нагуфта будӣ ту? Бардошт зад. Ба ин задам. Мехезам, мехезам. Ҳам хел як бор бардошт зад? Як бардошт зад. Хеста натонистам. Хез гуфт, хеста натонистам. Хиёл кард, ман ягон шӯхӣ кардам ё ки дурӯға кардам. Чун инҷам пошкит баромада буд. Хай натонистам хеста. Чун 14 бор худ бардоштам, сад додам, бардоштам. Меғалтам. Рост мекунам, меғалтам, рост мекунам. Ай дароварам санчасту, як палат шуда дароварам. Хоб мондан инҷо. Ман мужума чикар массаж кард, чикар, чӣ фаҳмист, ки хеле дурӯға кардсу, ки сунит сӯзан зад, нафаҳмидам. Лезва пезва хела кард. Ҳаминҷа омад, фаҳмидам. То онҷа ман нафаҳмидам. Инҷа задагида фаҳмидам. Суни об мана гарм, шутам бо оби ҷӯш. Оби ҷӯш рехтаги пум шутам. Ягон хел чувствует кард. Ҳис карда. Не, то пага соати 4 бегуния доштам. Ҳаминҷа. Суни мана госпитал бурдам. Госпитал қабул накард. Мана мошини 04 кети бурдам. Пеш пеши госпитал қабул накард. Қараболо бурданд. Қараболонда қабул кардам инҷо. Баъд духтур чӣ гуфт? Баъди инҷо рафтам. Мана хобун гуфт, падарат гиҷунда Россия, гуфтам. Агар 3 соат ба омад, ма наомад, не. Пас Кӣ буд вай духтур? Наҷмиддин. Худат ба гуфт ҳамин гап? Ҳа, рум бадарам. Он суроғ метанам, хел 7 рӯз, 14 рӯз, 7 рӯз гузарад, баъди 14 рӯз мегуфтам. Шашум гузарон, ҳафтуми мана хабар додам, соатҳои 8 буд, ма ҳафтуми ма ба хабар додам, ҳаштуми ман уже инҷа будам. Хуҷанд омадам, рейс наби Душанбе. Анҷа перевалка суна рафтам, бек уже шабон хоб рафта, сен аввал ғалти гуфта оварам каҷа. Как гуфтам, шиштагӣ нос кашидим, ғалти гуфта командирош омедам ҷо омадаги хати. Ман гуфтам, худ чӣ ғалтидаги? Чун шабола ман фаҳмидам, ки шабол дига армия намери. Ту раравиам наметуни оле пака. Он си гапа гуфтем, ки суне аз нав вай кард, аз нав сар шуд суне кор. Аввалина худиш ғалтидаги сӯх кара ва навистаги. Ҳамаша оформит кара командиро онҷо, баъдани командироам бас кард омадана. Дига командирам Москва рафтем, омадем, то ҳамин рӯза ягон кас аз ҳисоби военный, ҳам военный на райони 8, мисол райони на аз ҳаминҷа ягон чиз омадагӣ не. Инҷа аз пеш надиданам, дастум кор мекунад. Пеш кор намекард. Поум чувствӣ мекунад. Мечимад. Дастум омад. Баъди пулаш хӯ ёфтам. Гумрик ба кор омад. Орзуям сиҳат шудан. Роҳ гаштам. Духтуро чӣ мегӯянд барои муолиҷаш? Яъне бояд хориҷа равад? Сета бобом, бобом мондаги, хай мефурӯшем, мебарем. Баъд ман Ҳиндистонам гапзанон карда будам, нашуд, инҷо Южная Корея мебарем. Ҳиндустон чӣ гуфтанд? Ҳиндистон ҳам реабилитационный центри вайоша дидам, ки бояд 100% шабол мешишт, хай камтар вайо шуд, бенам туғри нагирифт мо ба Ҳиндистон. Тошканд рафта будам, Душанбеам рафта омадам худам. Духтурош кати вай кардам, худам вай, он через ягон духтури вай не, худам мисол мерам, гапзанон ҳамаш Консултатсия гирифтам ва ма ба вай кардам, ки лучше гуфтам Южный Корея шумо беҳтаринаш. Ҳозир бакун баъд якум маблағҳои ха ҷамъ фаҳм кардам. Чӣ қадар маблағ дар кор? Дар кор оли маълум нест, оли мо ба 100% гуфтагинем. Ҳиндистон як духтур кати гап задам, мегӯяд, ки нервохирургия, мегӯяд, ин ҳама чизи нозиктарин инсон ба ин сразу, мегӯяд, пайдо намешавад, на оҳиста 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 оҳиста. Яъне муддати 2-3 сол давом? Агар Москва гуфтаги буданд, ки Шаҳбол агар актив бошад, 2,5-3 сол, лекин Шаҳбол актив нест. Ин масъалаи вай актив камтар, Шаҳбол пассивтар. Ҳама инсон гуфтанд, ки камтар долгоиграющий хел вай мешавад. Шумо лекин кунед апаи кор, фақат хай мо мекунем. Шаҳбол агар пассив бошадам, мо актив мемонем. Худо хоҳад, Шаҳбола мо раҳ меравонем. Мақсад монем, ки раҳ равондани Шаҳбол мо, дига ягон хел мақсад дига чи нест. Яъне ҳозираш ба аз ҷониби ҳукумат, яъне аз ҷониби Вазорати тандурустӣ кӯмак кардааст? Мекунанд. Мирзоев Шаҳбол бемор аз соли 2014 аз моҳи майеси бемор мебошад. Бемориш ҳолати осеби муҳраи гардан кади вобаста. Ин ҳамун соли 2014 ҷарроҳӣ карда шудагӣ буд. Ҳамун соли 2014 баъди ҷарроҳӣ ҳолати бемор ҷудо вазмин буд. Ҳамун дастош, поҳош ҳаракат надоштанд, хӯрокхӯриш вазмин буд. Мана ҳозир аз соли 2014 се маротиба табобат гирифт. Мана беморхонаи физиотерапевтии ҷумҳуриба табобат гирифт. 6 моҳ пас аз он камтар истироҳат кард, хонашонба саломатиша барқарор кард. Мана ҳозир мобайни як моҳеси дар беморхонаи маркази солимгардонии ҷумҳурӣ барои иштирокчиёни ҷанги бузурги ватанӣ табобат карда истодааст. Аз ҳолати бемор аз рӯзи омадагиш хеле беҳтар. Ҳозир ҳаракатҳо мана дастова пайдо шудагӣ, нафасгириҳо ҳозир худаш нағз нафас мегирад. Пештар сулфа бисёр буд, трахеостома дошт, ҳозир трахеостомаи гурон партофтагӣ, сулфаҳо беҳтар шудагӣ, кам шуда, нафасгириҳо, шушо, ҳолати саломатии бемор умуман якгала беҳтар шудагӣ. Худаш ҳозир мана ҳаракат карда, дастҳо кади ҳаракат карда меҷумонад. Яъне боз чӣ намуди муолиҷа кардан дар кор барои? Барои муолиҷаи давомаш, барои табобат кардан ин аз худи беморам бисёр вобастагӣ дорад. Мо мана таъинотҳое ки лозим аст, таъинот карда, аз беморхонаи мо вобастагӣ ҳамаша 100% тариқи ройгон ташкил кардагӣ. Ҳозир бисёртар аз худи бемор вобастагӣ табобат ҳамин ки бисёртар ҳаракат карда, машқи варзишӣ, ҳам роҳи нафас ва ҳам дасту пойҳо карда, саломатиша барқарор карданаш лозим. Коркарди вай дорем, варзишӣ дорем. Ахмеду Фурқат ҳар рӯз нокили омда, дасту пойҳоя ҳаракат кунонда машқ мегузаронанд. Яъне ба таври ихтиёрӣ ҳам бояд худаш кунад, иҷозат ҳаст? Ҳам ба таври ихтиёрӣ. Ғайр аз табобатҳои машқе ки мо ваи инструктори варзишӣ дорем, ҳаракат мекунонад, ин давоми рӯзба бояд худаш ҳам ҳар рӯз машқ карда истоданаш лозим, чун нафасгириш расо вазбин буд. Оба чӣ хел мехӯр ложка? Отсос кади вай када меистодим, бағлмоша гифта меистодим. Ҳозир акун камтара. Кам отсосам, се чор бор, баъзе ду бор. Ай ҳар рӯз саи кам. Хӯро хӯрда наметонист, фақат ҳамин напиткҳои вай када, ҳамун шлангча кади худаш оҳиста оҳиста мехӯрд. Як курс муолиҷаҳоша гирифт. Ҳозир муолиҷаҳои гармӣ медосем, аз закиритусем, машқи муолиҷавӣ ки дидем, бисёртар кор карданаш, бисёртар ҳамин ҳавои худ омӯзаишайку ҳаракати худаш кида бояд, ки бисёр ҳамин машқи муолиҷавӣ ки заниматься. Яъне худаш бояд ҳаракат? Ҳаракати худаш ҳамин бисёр барои калон дорад, барои бемориишон. Ҳамон вақт. Аз тарафи мо ҳозир мо мавсимӣ диаем, мо 3 моҳ ба як бор, 3 моҳ ба як бор, мисол, муолиҷаша ташкил карда қайти мекунем. 3 моҳе ки фосила мешавад, ин бояд ки бо ҳамин машқи муолиҷавӣ пурра машғул шавад. Мо ҳамон ваё омад бошам, машқ мекардаги одам, инструктор омода нишон дода, ҳар рӯз ба бо як машқҳои муҷмал бошад, ҳамроҳаш кор карда бошад. Акун лекин бисёртар худашам омӯхта шудагӣ. Бояд ҳамон хел такрор кунад, чӣ хеле ки бо инструктор карда буд. Бояд ки акун ин барқарорсозии ҳамин баданаш аз ҳамин чизҳо бисёртар вобаста аст.